салом мухлисони Барселона ва канали Барсатиҷи. Шояд шумо хабар надоштед, вале дар Испания танҳо бозии Барселона ва Реалро Эл Класико намегӯянд. Бозиҳои ин ду даста бо Атлетик Билбао низ Эл Класико аст. Агар шумо пурсед ки сабабаш дар чи аст, пас гӯш кунед. Ин се даста бори ҳам аз чемпионати Испания берун нашудаанду то ба ҳол дар Ла Лигаи Испания иштирок мекунанд. Барселона ва Атлетик чунон дастаҳое ҳастанд ки дар рақобати онҳо агар гимни Испанияро монед мухлисон дуду фиғон мебардоранд, зеро ҳар ду даста аз минтақаҳои худро мустақил ҳисоб мекарда мебошанд. Ин навбат дар Ла Лигаи Испания Барселона дар майдони худ Атлетикро меҳмондорӣ кард. Дастаи Барселона на чандон устуворона бозиҳояшро доир карда истодааст, вале дар даста ҷиҳатҳои мусбит дида мешавад. Самаранокии Левандовски ва рушди футболбозони ҷавон то ҷои ҳолу аҳволи дастаи каталониро хуш мегардонад. Ин ду фактор сабаб шуд ки дар мобайни ҳафта дастаи Хави Вильяреалро шикаст диҳад. Муқобили Атлетикам Барса аниқ бозии ҳуҷумӣ нишон медод. Дастаи Валверде ба мо ошно аксар вақт ҳимояе пурра мекунаду намегузорад рақиб ба осонӣ дарвозаашро рах накунад. Имрӯз оиди бозии дишабаи Барселона бо Атлетик Билбао ҳарф хоҳем зад. Аз шумо чун ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад наворҳои ҷолиб омода сохтан. Акнун барои чишта тамошо кунед. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. Тамошои ҳама рақобатҳои варзиширо бо хизматрасониҳои шарики мо Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонеду аз кайфсентҳои баланд ён истифода бурда фоидаи пулӣ ба даст оред. Дар Ягекс регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Барсатиҷи. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳайати даста ба фарқ аз бозиҳои қаблӣ фарқкунанда буд. Нигаред, дар дарвоза Тер Штеген, ҳимоятгарон Балде, Гарсия, Кунде ва Роберто, ним ҳимоятгарон Педри, Бускетс ва Де Йонг. Дар хатти ҳамла бошад Гави, Левандовски ва Дембеле бозиро оғоз карданд. ҳарчанд Гави дар ҳамла нишон дода шуда буд, вале дар рафти рақобати мазкур ӯро мо бештар дар нимҳимоя медидему поёнтар аз Левандовски ба ҳамла кӯмак мерасонд. Чӣ хеле қайд кардем даста бозии ҳуҷумкор нишон медод. ҳар як ҳамлаи ба кормонда хавфу хатар барои рақиб медод. ҳунари зебои Балде ва Гави тӯбро зуд то ба ҷаримагоҳи ҳамла бурда мерасонд. ҳарчанд хатогиҳои бемаъне аз ҷониби Гарсия дида мешуд, вале бо кӯмаки дигарон даста аз удаи вазифааш мебаромад. ҳамин буд ки дар дақиқаи 12-уми дидор Дембеле сараввал худ зарба зад, вале дарвозабон бартараф кард. дар кӯшиши дуюм Левандовски партофти ҳавоӣ ба Дембеле карду ҳамлагари фаронсавӣ бо сар тӯбро вориди тури дастаи Атлетик карда ҳисобро боз кард. Ба фикрам Дембеле пеш аз бозӣ нӯшокиҳои қудратбахш хӯрда буд ки пас аз 6 дақиқа маҳз ӯ кушодашавии Роберторо дида тӯбро рост ба пояш ирсол кард. Зарбаи Роберто ба пои ҳимоятгари рақиб заду дарвозабон танҳо нигоҳ аз гол мекард. ҳарчанд голу Роберто зад, вале бояд Дембелеро таъриф кунем. Медонед чаро? Чунки ӯ ҳам голи аввалро заду ҳам дар дақиқаи 25 бо гузариши оли дуюмин асисташро ба Левандовски дод ки ҳамлагари полшагӣ бо чархиш аз болои сари дарвозабон зарбаи дақиқро ба гол табдил дод. Ин навбат ҳам дар 10 дақиқа 3 голҳои саривақтӣ дар ҳисоби Барселона. Даста аслан кори калон накард, балки ҳамон фурсатҳои дар пешомадаро самаранок истифода бурда тавонист ки мушкилии асосӣ дар бозиҳои қаблӣ ба шумор мерафт. дар рафти бозӣ Гави дар бархуд бо Дони Гарсия ҷароҳат бардошт ва ӯ маҷбур шуд ки дар дақиқаи 33 майдонро тарк кунад. Тамоми варзишгоҳ барои беҳтарин бозингари ҷавони ҷаҳон кафкубӣ мекарданд. Ба ҷои Гави бошад Кесе ба майдон бароварда шуд. дар охирҳои қисми аввали дидор Балде бо техникаи баландаш аз ҳимоятгари канорӣ гузашту пас ба Кесе дод, вале тӯб ба пои ӯ начаспиду зарба дақиқ нашуд. қисмати дуюми дидор каме оромтар нисбат ба нимаи аввал шуд. Хави ба хулосаи тағйирот дар бозӣ омад ва дар ҳамла Торресро ба майдон бароварда Педриро истироҳат дод. Торрес аз голҳои дигарон илҳом гирифта худаш ҳам бо ҳамин мақсад ба майдон баромад. дар дақиқаи 73-ми бозӣ Дембеле бо ҳамон нигоҳи тезаш Торресро ёфта пас ба ӯ дод ки зарбаи аввали дақиқи Ферран ҳисоби дидорро боз ҳам калон карду Барса 4-0 ғалабаи дуюми худро дар чанд рӯзи охир ба даст овард. 7 голи задашуда дар ду вохӯрии охир ва 0 голи сардода ба дарвоза. Тер Штеген боз ҳам шумораи бозиҳои бидуни голсардиҳии худро идома медиҳад. Рафиня бори аввал дар бозии Ла Лига ба майдон набаромад. Ана Дембеле бошад голу 3 ассистро ба номаш муҳр зад. бояд қайд кунем ки Роберто ҳам дар қисми дуюм ҷароҳат бардошт, лекин ҳоли Гави хуб арзёбӣ шуду ба даста кӯмак хоҳад расонд. ғалабаи навбатии даста ба мухлисон муборак бошад. пайгири мо бошед то аз навгониҳо бехабар намонед. хайр дӯстон.